салом духтараку созай назайн саломати хуб бай тамошобинони азиз иҷа 11 дарвоза нигоҳ кунед 11 дарвоза тарафи Тилобозор роста ки мебиён чорум қатор дасти рост саршави чорум қатор да духтаро грандиозна акса рафтестай анам хел худичо спортивко чизе ки мебинен ҳамаш арзон кардаган нигоҳ кунед да чӣ хушрӯчаян мана марамат то охири навора тамошо кунед ма безрукавкаву плашу дигар чизоям нишон метиҳам хулоса нигоҳ кунед тамошобинони азиз ҳамаи ҳамино 50 сомон шудагай аксияи грандиозни рафтестай 50 сомон биден чихо хушру брижоям ҳастай размерои калонан ина размерои калон мушкила ёфтанаш инами нуқтаи савдо биёин ҳамаша 50 сомонӣ кардаган биден чихо хушру чаяне мана марамат капшондоруш ҳастай бек капшон аст чанд модел ҳаст ҳамаш 50 сомон иҷода брижоям ҳастам биден чихо хушру чай фақат ки спортивкошон дига нархай дига кадомеша мегирен 50 сомон брижо 50 сомон ана ино 50 сомон хулас чанд намудаш ҳастай 50 сомонӣ ҳозир духтарако ма шумода рубашкошонам нишон метиҳам дастафка дорен ҳозир аниқ мекунам духтаро агар дастафка дошта бошан рақамошонам ман мегузорам рӯи экрана марҳамат муроҷиат кунам дастафкатон мекунам дастафка доред дастафка доред дастафка надоран мутаассифона тамошобино лекин биёен инами суроғае ки гуфтам биёен анами рубашкачои фасонам 50 сомон кардаган ва и марко полора бинен чихо хушрӯан мана марҳамат размеро ҳамаш ҳастай остин калта остин дарозина кадомеша мегирен 50 сомон беҳад хушрӯ ина 50 сомонӣ бори дигар такрор мекунам бозори корвон аиҷа тарафи Тилобозор 11 дарвоза ки ворид гаштен чорум қатор дасти рост саршави ами чорум қатор даян якум одамай нигоҳ кунед ҳамаш 50 сомонӣ размер ай чанд сола то чанд сола ям ё ай 1 сола то 15 сола ай 1 сола то 15 сола размер ҳастай сифатош да гап нест ина барои ид омада рубашкои фасона метонен аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунем фасони рубашкора бинен охи духтаро чихо хушрӯчаян мана 50 сомон аз 1 сола то 15 солара размер бидай ҳам остин калта ҳам остин дароз аз ҳар як моделаш бо чантаи расветкаяй мана 50 сомон грандиозна акса рафтестай 50 сомонӣ кардаган мутаассифона дастафка надоран ина бинем пачка бора иҷода бори новинка ҳамаш 50 сомон бозори корвон тарафи Тилобозор 11 дарвоза чорум қатор дасти рост якум одаман мана марҳамат биёен тамошобинони азиз нигоҳ кунед чихо безрукавкои фасонтон ёфтам нигоҳ кунед борои новинка ҳама намудуш ҳастай диден чихо хушрӯчаян 180 сомон бовар мекунед аҷоиботай сезони ҳамино омадагай ина сифатои беҳтаринаш кадомеша мегирен 180 сомонӣ размерошон чихо боша размери 46-52 балшмер 46 то 52 айда ки балшмер кай тамошобино то 56 тақрибан мешава ана баъд ана инора нигоҳ кунед то 58 мешавад инами фақат ино 180 сомон фақат инами се намудуш материалш дига хеле и чанд пулай хоҳарҷон се намуд 250 анами се намудуш 250 сомон ай як бурак биненда духтаро кожаш дига хеле хушрӯй астай ки мана 250 сомон а дигарош бошад 180 сомонӣ беҳад вариантҳои хушрӯ марамат дар кор бошад биёен бозори корвон тарафи Тилобозор 11 дарвоза даян духтаро дасти рост чорум қатор дуюм одам мешава мана марамат ира бинен чихо хушрӯчай охи ира бинен мана дастафка дорен хоҳарҷон дастафка надоранд биёен тамошобинони азиз биёен обтобиш бо дига нархая касоне ки обтоби мегиранд бо арзон меша и тараф чанд пулай и тарафам нархи 180 ва ира бинен охи духтаро чихо моделакои фасон доранд 180 сомон мана марҳамат кадомеша мегирен 180 сомонӣ беҳтарин вариантҳо бо нархҳои дастрас грандиозна аксия рафтестай духтарако бехабар намонед нигоҳ кунед қисми болора бинен ряди боло будагӣ 100 сомон 120 сомон шудагай қисми байна бинен 300 сомон 300 сомон бинен чихо хушрӯй костюмои фасон новинкаҳо кожаош аҷоибот фасонай марамат 300 сомон а қисми поён бошад 220 сомон бо арзон меша қисми поён бо арзон меша марҳамат 220 сомонай бинен чихо хушрӯчан фасоноша бинен охи аҷоиботай марамат леки дастафка надоранд тамошобино ба назар бигирен биёен хитон бозори корвон тарафи Тилобозор 11 дарвоза дасти рост
чорум қаторанд ин одам мешавад дасти рост чорум қатор марамат якум дуюм одам як ҳасан биёен ина 2000 меёбен шуна ана ин тараф чанд сумаи қатор همینا نه طبعا 300 сомон айн ин моделош 300 сумая ира бинен айнош чанд сумая 280 ана ино 280 сомон ай хушрубиша бинен охи духтаро сурчи гирифтани бошен биёен беҳад арзонай ина бинен моделакошон ранги ум як нимазорои френчайкон хеле кардаги хушрӯй ҳастанд ки нархшам дастрас ай тамошобино лекин мутаассифона дастафта надоранд барои ҳаваи бозор ки омаданӣ бошен ин ами нуқтаи савдо ҳатман биёен бо рошон беҳтарин нарх кати пешниҳод шудагиай ина духтарако сезони анаму хел ва яко омадагиай костюмако омадагиай ира бинен чихо хушрӯаи навинка бо синакоша бинен дизайн кардагиан замшави беҳад фасон 150 сомон нархи донашай марамат касоне ки оптови мегиранд бо арзон меша ҳозир ман шумода дига цветошам нишон метим ина нигоҳ кунед расцветкоша бинен чихо хушрӯча ва ямаямияя ранги френчои қиматӣ ҳастанд ку духтаро 1800 сомон френчо аст ку ранги ҳавай кардагиан диден аҷоиб фасон нархаш 150 сомон айнаиш чанд сомон аям хушрӯ будая и 200 сомон ина яя моделаш ина мана 180 сомон и модела нигоҳ кунед тамошобинони азиз марҳамат биёен бозори корвон тарафи тилобозор 11 дарвоза даян 11 дарвоза дасти рост якуму дуюм одам мешавад мана чорум қатор якуму дуюм одам ба ҳазур омада ина пӯшида бинен духтаро касоне ки оптови мегиранд оптови бо арзон мешавад дар ин нуқтаи савдо аз 100 сомон сар карда шумо метавонем ки боло пӯш харидорӣ кунед марамат биёен ҳами материалои ҳами худиё хушрӯанд духтаро аксия рафтестай бовар кунен беҳтарин аксия нархшона 50 сомон кардагиам бовар мекунен инами нуқтаи савдода чизе мебинем 50 сомон вай капшондорошам аста 50 сомон ҳам капшондор ҳам бекапшон 50 сомон ё оптовиш бо арзон мешава оптовиш бо арзон мешавад духтаро размерошон чӣ хел бошад ай синф 1 то 6 размер аста инаи фасоншам хушрӯа нигоҳ кунед духтаро иша 18 фасон иша 18 фасон мана вариантода гап нест марамат идона хариданӣ бошен ҳатман биёен бозори корвон тарафи тилобозор 11 дарвоза даян марамат биёен 11 дарвоза дасти рост духтаро чорум қатор якум одам ана ба брижошонам хушрӯай брижошонам сифатошда гап нест 50 сомона ёшам мана ҳамаша 50 сомонӣ кардагиан айна сертификатона чанд кардагиан хушрӯ ана ино ваян комплектан ба ира бинен нархаш 100 сомон ай хушрӯай ҳам брижаш ҳам худиш аҷоибодай ҳатман биёен дастафка надоранд ман рақамашона мемонам касони оптови мегиранд марамат муроҷиат кунед